салому дуруди бепоён ба мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз. мо фақат факту ҳуҷҷату рақаму далел қатъи сухан мегӯм. фаҳмидӣ? чизе ки гуфтам ба ҳамун сухану местам, ҳамун суханро доказат мекунам. яъне ки ҳозир ман дар трассаи хоб душанбе ваҳдат себистон данғара разилкаи восе у тарафи кулоб ин тарафи фархори бостонӣ. ва ҳозир ман дар олимпио қарор дорам ва чек гуфта будам ки ман ба индук таваҷҷӯҳ дорам. мана индукҳо куштагӣ тайёр кардагӣ лаҳми холӣ дар ин ҳами соягӣ мондагӣ. ҳамин ҳозир берунда медони афтоб чӣ қадар гармай, не ки ҳамин хел шамоли салқине ки дар ин ҳамиҷа ҳозир ҳамин хел шамоли салқине ки мегӯй ки кондитсионер кор карда истад. ба худо ин ки шамола нигоҳ кун, рӯша нигоҳ кун, рӯша шамол зада истад. фаҳмидӣ? ҳамин хел хунукай, ҳамин хел бовар ки чӣ қадар гӯшти индук бамаза. ман ба фархор раҳсипор ҳастам. оли ай фархор наворҳо мекунам барои шумо бародарони қандум. мана дар олимпио гӯшти болаззати индуки табиӣ яъне ки дар ҳами даштҳо буромада мечаранд витаминҳои асосӣ малахҳои курмалах хел малах палах ҳамаи чайдара мехӯранд. гӯштшон бисёр бамазаеда. индук парвариро ташкил кинед. ман ташкилш карда ҳастам. ман ба фархори бостонӣ иншоалло раҳсипор ҳастам. видеои навбатиро интизор шед.